салому алайкум бародарони азизу ҷон, хуш омадем ба канали ман мошинҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, мисли ҳарвақта бо шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. бародарони ҷон, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоеро пешкашатон мегардонем ва боварӣ дорем ки мисли ҳарвақта мошинҳо ба шумо маъқул мешаванд ва шумо мошинҳои маъқули дили худтона меёбед. дӯстони азиз, аз шумо танҳо як хоҳиш: меҳнати моро қадрдонӣ кунед, яктаи лайка бизанед ва он нафароне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд ва меҳмон ҳастанд, подписатсия кунед. бародарони азиз, зангулаи канала фиседа монед то аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед ва шумо метавонед ки дар зери комментария 5-6 маротиба бинависед ки кадом намуд мошин ба шумо маъқул аст. мо кӯшиш мекунем ки аз рӯи комментария дида мошинҳои маъқули дили шуморо дарёфт кунем ва ба навор бигирем. хуб, навора то охира тамошо мекунем. дӯстони азиз, мошини якум Hyundai Sonata, солиш 2007, мотор 2, сӯзишвориш бензин газай, передача коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 56 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 377 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. Opel Astra G дар кузуфи караван, солиш 2004, мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 64 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза русӣ 430 000 рубл мешавад. мошини дигар Opel Astra N, солиш 2006, мотор 1.9, дизелай бародаро, сӯзишвориш дизелай, передача коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нарша 58 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 390 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондагием. бародарои ҷон, мошини дигар Daewoo Nexi, солиш 1997, моториш 1.5 инжектора. дӯстони азиз, сӯзишвориш бензин газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нарша 16 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 107 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. каси Nexi харай, ина баги Nexi. мошини дигар Opel Astra N, солиш 2006, мотор 1.9, сӯзишвориш дизел, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 50 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 336 000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. каси харидор аст, занг бизана, айноми канали мо гап бизана, бо арзоншам мекунад. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем. ҳамин яктаи лайка ҳозир бизанем бародаро. задем, рафтем, давом дора навори мо. хуб, мошини дигар Opel Astra F, солиш 1995, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нарша 32 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 215 000 рубл мешавад. мошини дигар Opel Astra G дар кузуфи хеҷибек, солиш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газай, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 44 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 296 000 рубл мешавад. мошини дигар Opel Astra G дар кузуфи караван, солиш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газай, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 48 000 сӯми тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 323 000 рубл мешавад. мошини дигар Opel Astra F дар кузуфи седан, солиш 1995, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар нарша 35000 сумаи тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 235000 рубл мешавад. Opel Astra G дар кузуфи караван соли 1998 мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ нарша 55000 сумаи тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 370000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст, занг бизанед. Opel Astra F соли 1993 мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нарша 31000 сумаи тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 28000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. касе харидори амиқе занг бизана, номи канали мо гап зана, бо арзонаш мекунад. мошини дигар Opel Astra F дар кузуфи хечибек соли 1995 мотори 1.6 сӯзишвориш бензина передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Туз нарша 24000 сумаи тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 161000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошина дар рӯи навор мондем. касе да ки мошини хечибек дар кор аст занг бизанед. бародари азиз, маълумоти бештара метавонед аз соҳибаш дастрас кунед. ба чӣ хотир 24000 сумаш мегӯям мақсад, занг бизанед, худаш бо маълумоти бештара меташумода. хуб, мегзарем ба мошини дигар. мошини дигар Opel Astra F дар кузуфи караван соли 1993 мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ передача коробка механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истарафшан нарша 35000 сумаи тоҷикӣ мегӯяд ки ба рубли имрӯза 235000 рубл мешавад. хуб, номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. харидори конкрет набошед, занг бизан. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мезанем, подписатсия мекунем ва зангулаи канала фиседа мемонем. боқӣ сарбаланду хунообод бошед дӯстони азиз.